салом дӯстон, инак мусобиқаи бузурги аврупоиам ба анҷом расид ва Испания тавонист ки Англияро боз дасти холӣ ба хона равон кунад. Рақобат дар ҳақиқат финали ҷолиб гардид. Испания бидуни шикаст хӯрдан тавонист ҷомро болои сар бардорад. Пас аз қаҳрамони суханони футболбозон ҳамеша ҷолиб аст ва мо имрӯз ба онҳо менигарем. Зери навор лайк гузоштанро фаромӯш насозед то он ба тоб барояд. Обуна низ шавед, зеро ин барои шумо дӯстони вақт барои мо бошад мотиватсияи калон мебошад. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ду дастаи бузургтарини Аврупо ба финал баромаданд. Роҳи тай кардаи мо мушкил буд ва рақибон хело сарсахт буданд. Англия мунтахабе аст ки таҷрибаи калони бозӣ дар чунин бозиҳоро дорад ва онҳо тавонистанд ки ҳайати қавии муқобили мо бароранд. Мо тактикаи худро иваз накардем ва такя ба бозингарони ҷавон кор дод. Ман аз бачаҳои худ розиам. Онҳо профессионализм нишон дода вазифаро иҷро карданд. Аз ҳар яки онҳо розӣ ҳастам. Ман сабаби комёбиамро медонам. Нақшаҳо хуб кор доданд ва ба мо лозим нашуд ки чизеро иваз кунем. Идеяи бозии мунтахаб ба ҳар футболбоз мутобиқ карда шудааст. Яроқи мо он буд ки ҳар бозингар нақши худро дар комёбӣ дошт. Чӣ хеле ки сармураббӣ мегӯяд, ҳамеша бояд рӯ ба рушд бошем. Ба финал мисли дигар бозиҳо омодагӣ дидем. Ҳадаф ғалаба буд, новаста аз он ки кӣ гол мезанад. Аз ҳама мухлисоне ки дастгирӣ мекарданд миннатдорем, чун ин рӯҳияи қавӣ ба мо медод. Ман ин финалро лаҳзаи беҳтарини корномаам меҳисобам. Мо мусобиқаи олие доштем ва акнун аз он лаззат бурда истодаем. ростӣ дар ин евро кори ман на чандон хуб гузашт. маълум буд ки дар баъзе ҳолатҳо ман беҳтар буда метавонам, аммо иҷрои ҳолатҳо мушкил ба даст омад. новобаста ба ин ҳама мо дар финал ғолиб омада ҷомро ба хона бурдем. рӯзе ки дар хотироти ҳамаи мо нақш офарид. Англия ва Фаронса ду рақибе буданд ки бозӣ бо онҳо хело мушкил шуд, аммо мо мушкилиҳоро ҳал карда тавонистем. аз мухлисон миннатдорем. фикр мекунам ки онҳоро хурсанд карда тавонистем. 4 моҳи охир ман ҳамчун инсон ва ҳамчун бозингар хело рушд кардам. фикр мекунам боварӣ ба худ зиёд шуду ҳолати физикиам беҳтар. аз пешравии корҳо хушҳолам. ғалаба дар чунин бозии мушкил муқобили Англия баъди бозӣ фикрҳои зиёде ба сарам овард. пеш аз ҳама ман оилаи худро фикр кардам ки барои ман заҳмати зиёд кашида буданд. онҳо бо мушкилӣ ҳама шароитро бароям фароҳам сохтанд. аз ғалабаи мо бовар дорам ки хело хушҳол шуданд. акнун ки Аргентина қаҳрамони Амрико шуд, ман муқобили кумири худ Лео Месси бозӣ карданро интизор мемонам. ба ҳамин тамом дӯстон, фикру назари шумо оиди кулли мусобиқа чӣ хел аст? Финал ба шумо писанд омад? ҳатман дар комментария дар ин бора фикри худро қайд кунед, чун фаҳмиданаш бароямон ҷолиб аст. ҳатман обуна шавед ва наворҳои ҷолибро интизор бошед. то боздид дӯстон.